Раҳим Продакшн. Ака! Ака! Ака? Куҷои то сарестома сарестома? Куҷо рафтеси? Мара бахтум омад кадай. Чӣ хеле? Ягон ҳамсоя нафаҳма пеши бахтма бобу банда. Куҷо мери? Як духтари ана мехиёфтум. Свидания, свидания мерам. Шо талиш накади? Ҷойравак, ҷойравак, ҳами қадорум, ҳами қадорум. Ҳами ҳамина и слансима айнархур гирифтам, бурки бурки Шералия. Инаи майкаи Раҳимаи бечора кулоша рӯй кард. Духи зади? Э, духи даги ҷоя. Бира дафша, ман пай курум шавам. Худо медонам қабулаш мекунам духтар. Ала. Ҳо, чӣ кардам? Қишлоқ даям. Э, ба худам берун мебирой. Якташ харда шишта мебиям, якташ гоҳай карда мебиям. Мебиём, ягон рӯз пастар мебиём, насиб боша. Ай, куҷо меём? Неста ягон бачаи вай неста иҷада. Бо маро ча мега ки беда қишлоқ шуд. Ба фикр ман ҳаминҷа буд. Ассалому Майла, хоб, оли алайкум. зангат мезанам. Ассалому алайкум. Нағзе, шумо хубе? Ман зангирам. Ҳаминҷа гуфтан як Эбрек духтарак. мушаҷа. Э, духтарак шуру саросема наше. Ман ягон бачаи кӯчагарди хеле нияти ғамтӣ наёмадам. Ман серьёзный зангирам. Шиносшоӣ қатиш ма шиносшавӣ омадам. Номи ман Бой. А, шумо боед? Бой. Ман Зара. Зара, Ман Зара. беҳтарин. 18 солаям. Иҷа хонаи боби май. Нав дина омадам. Гуфтанд ки ҳамиҷа вая як боду ҳавои тоза, қишлоқ чӣ хела. Ма медонӣ чи ма Ман медонам, шумо боед. Бой шумо. Чи? Хондагиам. Дипломи сурх дорум. Медсестраи укол мекунам. Охи Баъд чи? Ман фаҳмидам, шумо боед. Боед, на шумо? Хай, шиносшавӣ шодум. Хай, шумоам бача. Манам шодум Вай аз нестед. шиносоӣ, медонӣ чи? Фаҳмидам, шумо боед, на? Бою Зараҷон, медонӣ Хаб, чи? майла, ина ман хаб мекунам, шумо хай калонен, чӣ хела, хай шумо гап занед. Ҳами ман дар чеҳраи шумо Хай, бо кам дар шумо хушбахтӣ гап занед. худ ма дидаистам. Оҳо, гап Хиёл занед. мекунам, мо хушбахт мешем. Хай, як насиба. Каза, хушбахтӣ ба ёфтум. Зараҷон ном дошти, а? Зара, Зара. Шумо мара мегирен охи? Хай, насиба. Ман Бой. О, шумо бой. Ман фаҳмидам. Не. Ман мехоҳам мошин бигирам. Бо чӣ хела, хай, якҷоя дар Душанбе зиндагӣ кунем. И қишлоқ, хай, чӣ хела? Медонӣ чи, духтарак Зараҷон, ма бой ма. Фаҳмидам, шумо бое. Не, духтараки хушрӯ, камтар ҳамин хеле деки дига хе. Чӣ хе? Ма дар қишлоқ кличкам Бояй. Ман номи худам Боймуро. Чӣ? Чӣ, чӣ, чӣ? Номам, кличкам дар қишлоқ Бояю, номи худам Боймурод. Э, брат, дафишаҷа. Чума? Ма кати бачаҳо гап намезанам. Чӣ? Дига соз, Кучкарҷон. Мешавад. Хонангиҳо ҳама нағз буданд? Раҳмат, раҳмат. Очам чӣ хела? Соз, соз, салом. Яндамшон чӣ? Ҳама саломат буд. Мегум, дер дер хабар мегирӣ. Ихай, кор бори хона, ту медонӣ, ка кор бисёр кишидак, баъд дер дер хабар мегирӣ. Хуш омадӣ, хай, Кучкарҷон, як бори дига. Раҳмат. Тақати язна гап-гап кардан гир. Хоб, хоб. Ман ҳозир бирам як авқот бигирам биём. Майл, майл, майл. Майлиш. Майл. Ҳамое авқото мегум, ки дастуда шуша, ҳа? Майл. Хоб. Язна? Ҳама чӣ биё дабарам бишӯхӣ. Майли, майли. Я бисмилла. Чӣ язна шидӣ ту? Дига соз, Кучкарҷон. Меша, раҳмат, саломат. Саломат. Раҳмат. Язна? Лаба. Ҳам бош дар пуштум бимон охӣ. Ай, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Ҳамам мешидай ку. Дига ҳама тинч, язна. Раҳмат. Э, офарин, офарин. Туйтона як солу чанд қашид? 2 моҳ. Як солу 2 моҳ. Э, язна. Оха, як ҷиянай. О, як фарзанд намешава шумо. Шумо чӣ кор кардесин? Не, шумо чӣ кор кардесин? О, е ҳамғулои худ, ина ҳамғулои худ. Уже ду кӯдакӣ дорам. Не ту чӣ кор кардиси язна? Ай несе манам орзу дорам як бачаҳои шуморо бигирам дар берун бигардонам. И чӣ гапае худаш? Чӣ гапае язна? Чӣ гап шидо? Туи мара як солу ду моҳ шид. О медонам ду моҳ. Як солу ду моҳ. Як солу ду моҳ. Ман зима пайтра гирифтам, се рӯз ман дар ҳамон хона қатиамон будам. Дига ман дар ӯ хона ховам. О чӣ ба охи? Ё апа хама бета. Эй, диди апа чӣ қадр чӣ хӯридеста? Кайк шапши апат хӯрдайма. Ё Парвардигор. Мирзоҷон! О Мирзо! Мардак дар хона боша ба дига ай ғирғир. Мирзо! Як кора кунам. Ин соат чанд шуд? Ҳоли ба пешина вақта. И ҳамин гомола ов каҳ кара боша. Мирзо! Чӣ гапай марда? Чӣ қа ғирғир дорӣ бо? Чӣ қа ғирғир накунам? Рӯзи дароз корд ғирғира чӣ қа ғирғир мекунӣ? Чӣ ғирғир накунам? Ибраҳим борон даҷо сар тамом хоб кун охи. Бе. Ақл хӯрдай. Наздик набиё. Ҳозир карантинай, фаҳмидӣ? Ай дасти чап омадӣ, буйни то кардеси. Бирахта дар Испания Абдучилхон бабиё. Бе, гӯш кун. Ман ҳамин як чиза ҳайронам. Ҳамин сағиротам сохти худат рафтагия. Ҳамин қагол мол карам як була гӯшта нахӯрда. Ой, на имрӯзай пагай бумрум бумунам гӯшти мол гови тира ки мехӯра? Ҳамин сағиротам вол ман бурам ҳила шуда бурам. Оли ту намембирӣ. Оли ту намембирӣ. О чӣ хел намембирам? Сари ду зана хӯрди, ӯ занакора худо раҳмат кунад. Мурда оли ту сари мара мехӯрӣ. Э, хел нагӯ. Ман сари ҳеҷ кас нахӯрдам. Гӯш кун, хай умр тамом шуд брат. Аки ба умри ман бахилӣ мекунӣ. Ина нигоҳ ба умри манам бахилӣ мекунӣ. Худо додай умра. Ман он сағирота бинам, гомола каҳ карем, накарем. Ман ҳилои ёра брам бас будаги саки. Сайёра ҷон, сайёра хушрӯ бастӣ. Намака бо бегаҳ мебандем шо. Кайна бо чикор кунем на? Ина ина ин сағироҳа ҳеҷ одам нашуд. Мебини ҳамиҷа дагуни сағирои нокорӣ. Ҳамиҷа агар як чувака пувака партой. Омани мусибат ай куҷо мегузар? Ина оли ман ҳилаи ёрадам. Мирзо! Ина э бача. Дуду биё та. Ҳа дар ҳамиҷаи? Ҳо. Инҷа биё. Гӯш кун Мирзо. Худо бугу дар пуштам кадом авлу авлудай омадиму гова каҳ кадай. Агар не ҳами ту Мирзо ҷон. Ҳа гӯш кун. Наё наё бе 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 бе. Ҳамду бе. Карантинай. Мегзар ҳоли касал вай касал намепурсад ёши пири. Ҳоли ман дилам ёш ай навочи наовардагим тона. Гӯш кун. Мана аи ту биё ки тамом карантин нест биё ҷо биё. Ҳа Гӯш кун бачам. Ҳамин ту тамоман инсоф дорӣ. Не ту ягон корам инсоф дорӣ. Ҳо ҳо та дорӣ. Ман не бак да ту пияндарам. Не ота. Не ман пияндарам ки набошам ба падартум хонаву дар гуфтум ин қасо шумоя хӯрондум калон кардам соҳиби зану гудактон кардам а хонаву дар оғул кардам гов кардам мол кардам. Ой нахӯрдум ки пага калон шува сағиро мана нигоҳ мекунам. О ҳамин қаго мола намекши якчи як була гӯш хӯрам дар зиндагӣ пага бумрум ёра ки мехӯра ба? Ҳа нашота ай шумо охи? Ай наби бар бачаи ба ақл бумрум букиша бухӯрумуз. Отаҷон шумо ман хато нафаҳмид. Ана и барои сартахтагӣ. Чӣ? Ана иш барои чилу. Ана и гови бузбалаи калон боша барои солу. Барои соли ма? Ҳа? Хато нафаҳм отаҷон. Тиам шиносои ба оврӯ дорӣ, тиам оврӯ дорӣ, ва ё ҳоли мебиёям баъди ту. Одари бачаи ба нагу ба номус бумрме. Ҳо ҳо. Қанча биза бачам, ҷи биё. Ҳо. Молодец. Ҳамин бачаи ба нагу ба номус молодец. Лекин гӯш кун бачам. Ҳамин дилим гӯш кашидеста. Ана я на дар ҳафтум бикушу, на дар чилум бикушу, на дар солум. Ҳамин ка бикуш, давида када якта якта карантина. Ма декара реза кара хӯрдан мегирем. Ҳамеша истироҳат дар ҷони ғанимат. Баъд Як гап меша. Охи ота, ози ина киштем, хӯрдем. Ана баъди ту мурдан дар пеш дӯсту душман чия мекишем? Ҳадар бачам бимирам, ана ана и ҷондоракоя букуш, дар ҷони ғанима дар и карантин мезанем, мехӯрем. Ана баъде ки ман мурдам, ҳамин ёру рафиқот омад дар бачаи баломус бимбирам. Дар пеш ҳамун дӯсту душман ёру рафиқо ана и очи навақту букуш.